Assalomu alaykum hamma kaslar, barodarlar ahli islom. Yana barodarlar omadagim. Ina Idibek ina tanish sihat, ina hijada soz ay yagon lif nag'altida, yagon ov nabudаш, taqdiri ilohi. Alloh jonша гирифтар, худованд роша рост бара. Аллоҳу акбар. Баъд барои ҳамон бародарон ки гапҳои дурӯғ менависен, итари карда, ай Аллоҳ битарсе ба мурдан як бародартон сум кор накунед, пул кор накунед, тасмоту кор накунед. Аз барои Аллоҳ ай худо битарсе. Ин ҳаминҷода ҳама ҳастам, мо дар ягон ҷо зубор карги нестем, дар ягон ҷо зубор омӯй карги нестем. Барои ҳамон ай худо битарсе. Баъд барои ҳамун ахборое ки дурӯғ метен, радио озодӣ ки ахборои дурӯғ натем. Бачак 25 солаи а ягон ҷо нағалтида. Недостатка дихани сердца остановим. Всё, дига ягон чиз дига гуфтагӣ нест. Ай Аллоҳ битарсем, бо шумонда Аллоҳ ҳаматон нигаҳбон боша, худованд нигаҳбонтон, хушомадед бародар. Салому алейкум ҳама касар баробаро бо як бор дигар ҳай ҷалол тағоии Идибек мешавад. Мо ба иҷозати ҳамаи волидайни ҳамаи Идибек картаи падари Идибека дар поёни видео мемонем. Ҳар касе ки чӣ қадаре метавонад ба хотири Аллоҳ, аз барои Аллоҳ хайр кунад. ҳама хулоса кан با اجازت والدین از برای الله قدمی که چه قدری میتونه باقی الله نگهبان کنه خداوند در تمام نگهبان